дар арафаи таҷлил аз иди Саиди Қурбон дар ҳудуди шаҳри Душанбе ярмаркаҳои фурӯши чорвои хурди шохдор таъсис шудааст. ин ярмаркаҳоро ҳукумати шаҳри Душанбе ҷиҳати дастрасии бештари мардум ба чорвои қурбонӣ роҳандозӣ кардааст. чухеле ки мебинед нархҳои имрӯз мо савдо карда истодем нисбат ба бозор ба миқдори то 25-30% арзонӣ дорад. агар ки арзонӣ намедошт имрӯз мо дар гирду атрофи чорво ин қадар мардум халқ хурсандона ҷамъ намешуданд. дар се нуқта ё ярмаркаи фурӯши чорво дар ҳудуди шаҳри Душанбе дар рӯз ҳудуди 400 саргӯсфанд фурӯхта мешавад. чорвое ки дар ин ярмаркаҳо тиҷорат мешаванд мустақиман аз чарогоҳҳои шарқи Тоҷикистон ба бозор ворид карда мешавад. чорводорон мегӯянд нархи 1 кило гӯшти чорвои зиндаро дар ин ярмаркаҳо то 30 сомонӣ мефурӯшанд. 400 дар мардуми шаҳр тақсимот кесем муро. Як дар 33, як тайгар дар Миаса Камилат, як тиш дар чи. маъмулан як ҳафта қабл аз иди Саиди Қурбон сокинон ба хариди чорво ҷиҳати забт ва анҷоми қурбонӣ шурӯъ мекунанд. дар гузашта сокинони шаҳр хориҷ аз ҳудуди пойтахт дар бозорҳои чорвофурӯшӣ ва дар рӯзҳои истироҳат чорво мехариданд. имрӯз ман як гӯсфанди калон барои иди Қурбон ҳамчун барои қурбонӣ мана ба 900 сомонӣ мисол харидорӣ кардам. шаҳрдории Душанбе ба мақомоти маҳаллии ноҳияҳои пойтахт, маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ ва раёсати назорати давлатии бойторӣ дастур додааст ки бо ҷалби раисони маҳаллаҳои шаҳри Душанбе ҷойҳои муваққатии забҳи чорворо таъсис диҳанд. ин дар шаҳри Душанбе барои бори аввал аст ки фурӯш ва забҳи чорвои қурбонӣ дар иди Саиди Қурбон таҳти назорати мақомоти шаҳрдорӣ гирифта мешавад.